дар шаҳру диҳоти Исфара тадбирҳо ҷиҳати пешгирии интиқол ва паҳншавии сирояти коронавируси намуди навии COVID-19 тақвият бахшида мешаванд. аз ҷумла бо мақсади амалӣ намудани чораҳои зидди эпидемикӣ ҷиҳати пешгирии интиқол ва пайдоиши сирояти коронавирус ситоди шаҳрӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ фаъолият дошта, дар корхонаву муассисаҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ, тадбирҳои зидди эпидемикӣ ва безараргардонӣ роҳандозӣ мешаванд. зеро яке аз тадбирҳои аввалин дараҷа ва муҳими пешгирӣ аз вируси нав чораҷӯиҳои санитарию эпидемиологӣ маҳсуб меёбад. дар робита ба ин кормандони соҳаи тандурустӣ ва маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ имрӯзҳо корҳои заруриро дар самти пешгирӣ аз вируси навъи нав COVID-19 анҷом медиҳанд. бо таваҷҷӯҳ ба ҳолати ҷойдошта ба тамоми ташкилоту муассисаҳо, корхонаҳои идораҳои кории мавҷуда, марказҳои савдо ва хизматрасонӣ барои гузарондани корҳои иловагии санитарию зидди эпидемикӣ дастуру супоришҳо дода шудааст. дар асоси нақшаи таҳиянамудаи ситоди шаҳрӣ бо мақсади амалӣ намудани чораҳои зидди эпидемикӣ дар тамоми ташкилоту муассисаҳо, корхонаҳо, идораҳои давлативу ғайридавлатӣ, марказҳои хизматрасонӣ, биноҳои ташкилотии сохтмонӣ, корҳои безараргардонӣ бо маҳлулҳои тамизкунанда гузаронда шуда, таъминот бо маводи аввалини пешгирикунанда низ ба роҳ монда шуданд. дар ин раванд бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва дастгирии соҳибкорону эҳсонкорон ҳамин гуна тадбирҳои безараргардонӣ дар тамоми кӯчаву хиёбон ва истгоҳҳои нақлиётии ҳудуди шаҳр ташкилу роҳандозӣ гардида истодааст. боиси қаноатмандист ки вусъати корҳои безараргардонӣ дар кӯчаву маҳаллаҳои шаҳр бо иштироки васеъи сокинон, саховатмандон, соҳибкорон ба кори дастҷамъона табдил ёфтааст. дар густариши чораҳои зидди эпидемикӣ оид ба пешгирии бемории коронавирус аз ҷумла корҳои тамизгардонии роҳу кӯчаҳо хоса саҳми соҳибкорони маҳаллӣ назаррас арзёбӣ мешавад. масалан сарвари хоҷагии деҳқонии Самадов Ҷаҳонгир Самадов тасмим гирифтааст ки аз ҳисоби худ тавассути 3 адад тракторҳои муосири дорупошии хоҷагӣ дар кори безараргардонии кӯчаҳои марказии шаҳр саҳмгузорӣ намояд. ман Самадов Ҷаҳонгир сардори хоҷагии деҳқонии ҷорихоҷи Самадови шаҳри Исфара бо муроҷиати сартабиби беморхонаи шаҳри Исфара бо муроҷиати сартабиби СЕС шаҳри Исфара ба иқдом гирифтем ки безараргардонии касалӣ дезинфексияи шаҳрро ба ӯҳдаи худ гирем бо тамоми хароҷотҳояш. чунин адад чунин техникаҳо 3 адади дигар ҳаст ки мо метавонем иқтидори инҳо дар як шабонарӯз 3 маротиба 30-40 километр кӯчаи хиёбонҳои шаҳрро безарар гардонем. бояд қайд намуд ки кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ бо мақсади пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ва таъмини солимии шаҳрвандон дар ҳудуди бозори марказӣ ва дигар бозорҳои шаҳру деҳот низ тадбирҳои беҳдоштиро амалӣ менамоянд. мо коркунони тибби шаҳри Исфара ҳамаи қувваи бар он сарф мекунем ки ин бемории коронавирус дар шаҳри мо ягон таъсири манфӣ нарасонад. ҳамзамон дар шаҳр барои андешидани тадбирҳои пешгирикунандаи паҳншавии бемориҳои сироятӣ гурӯҳҳои тарғиботию ташвиқотӣ таъсис дода шуда ба аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳиро пурзур намуданд. аз ҷониби масъулин зимни мулоқотҳо ба аҳолӣ оид ба тозаю озода нигоҳ доштани атрофи биноҳои истиқоматию маъмурӣ, манзилҳои зист, риояи гигиени шахсӣ, тозагии назди даромадгоҳҳои биноҳои бисёрошона, кам намудани рафтуомад дар ҷойҳои серодам, назорати доимии кӯдакону наврасон дар кӯчаю хиёбонҳо ва дигар масъалаҳои зарурӣ суҳбатҳо анҷом дода мешаванд.